ما беақлем, ту ҳам беақлӣ. چی خیلی گپ زنی رستم. مظفر محض در киноҳояш арӯсҳояшро таклиф мекунад, через мекунад. ин қадар бутарои шуқаду қомат мондагӣ. ва як бор гуфт ки бачам ҳоли рӯзе мешавад ки занги падарта интизор мешӣ, дига падарат нест. ҳар вақте ман занг мезанам, ҳама кор тамом, аввал хати ман суҳбат кунад. чӣ хеле ки дар як филм бозӣ кардем, қапидум ай кундаси бахшиш рустамҷон. ё ки филми мо биромад, ҳамиқа филм хуб биромадаги мо аками духтарака зурш омад, хай вазбин буд, айними кино рафт. ҳозир кино нағз биромадаги ами духтарака ҳамамон ки хеш таборш ҳама мегам ки ами сабаб баъзе моделҳое ҳаста ки бигем нозу бозоршон бисёр ай. ҳамин чизро мо сарфам нарафта будем. Я ин ки на ин ки ман, балки ҳамон тамошобини мони сарфам нарафта буданд. Бо забони худашон аллакай гуфтанд ки духтар дар байн иваз шуд. тамошобинони азиз, бахшиш ки як дақиқа вақти пурқимати шуморо мегирам. чӣ хеле ки мо тавсия медодем барои документотон тамом шидан акай бахара. ин шаштум ҳафтум рекламаи моае ки бародаро реклама мекунем. шукронаи худо ки то ҳозир ягон шикоят нашида тарафи яка. ин яка кӯшиш кард ки ҳар рӯза ҳамин мардуме ки муроҷиат мекунад граница бигзаронашон. ина фурсат фаро расид. бидро ҳозир бинависша ҳар рӯз пашти рестора. ин ҳами шав тамошо кардасти саҳар қати уже метавонӣ ки барои ҳуҷҷатота бигзаронӣ. ногуфта намонад ки ҳар як ҳуҷҷате ки намерасад чӣ камбудие ки дора, иншоалло ки акай баха худаш бода бартона ёрдамтон мета, бачаи чахчахияй ҳамшаҳрии худмонай. иншоалло ки бародари ба боварияй аввалш худованд, баъд димаш ба ҳами акай баха сахт боварӣ дорем ки бепадвадид мебара шумора, граница мегзарона меёра. салом тамошобинони азиз, салом подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. инак бо фурсати муносиб ҳамаи шуморо бо иди истиқлолият муборакбод мегӯем. инак меҳмони барномаи Ситорарес, оне ки аввалин маротиба нашри аввали моро боз ҳам рангу нумӯ мебахшад ва барномаро ҷолиби диққати шумо мо омода месозем. Музаффар Шодиев ҳастанд, актёр, коргардон ва яке аз сарояндаҳои номдори кишвар. имрӯз меҳмони барномаи Ситорарес ҳастанд. хуш омадед. дар толори мебели Sunlight тамоми мебелҳо бо нархи арзон пешкаши мизоҷон мегарданд. ҳамчунин пардаҳои зебо барои ҷило бахшидани ҳусни хонаи шумо. инчунин қолинҳои хушрангу замонавӣ метавонанд боз ҳам хонаи шуморо зеботар гардонанд. бо нархи арзону дастрас Sunlight мебел, қолинҳо ва пардаҳои зеборо пешкаш мегардонад. агар аз номи канали Меҳробпуро шумо сухан кунед, онҳо бо нархи арзону дастрас ба шумо пешниҳод месозанд. рақамҳои Sunlightро дар ин ҷо мегузорем. саломат бошед рустамҷон. саломи худро ба кулли мардуми тоҷикистон мерасонем. ҳамаи шуморо мардуми тоҷикистон ба 31-умин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон табрик мегӯем. худо кунад ки ҳамавақт дар ватани мо ҳамихе кино боша, спорт боша, тӯй боша, хурсандӣ боша. худо кунад. мо низ дуогӯӣ онем. Музаффарҷон, инҷа саволи нахустини мо аз кинои ашк шурӯъ мешавад. чун тамагон медонанд ки 5 рӯз қабл дар канали Музаффар Шодиев дар YouTube канал филми ашк дар шакли пурра баромад ва тамошобинон аллакай баҳо доданд. таги 500 000 кас аллакай тамошо карда лайку комментариҳои хубро нисбати Музаффар Шодиев навиштанд. вале маҳсули эҷоди дастӣ кӣ буд? чанд муддат рӯи навор омад ва чаро маҳз сценарияро ба марги шумо анҷом доданд? ҳаминро қисса мекардем. саломат бошед. муаллифи сценария худам будам, коргардон худам, ҳунарпанда худам, чӣ хеле мегӯям, суруди худам, оҳанги худам месароям. гуфта филма ҳамихе пешкаши тамошобинон гардондем. мегӯям ки чизе ки шумо тамошо карда ин филм аслан ҳамаш воқеан буд. ма дар бисёри оилаҳо мебинем ки баъзе ҳастаи оилаҳои ҷавоне ки ба қадри якдигар намерасанд. вақте ки якдигарро аз даст доданд, баъд ба қадри якдигар мерасанд ки дер мешавад. кино худаш як китоб ай. як китобе ки мо мехонем, ҳамин як китоба ма дар 1 соату 20 дақиқа пешкаши тамошобинон гардондем. хай бисёри оилаҳо диданд, тамошо карданд, бисёр комментариҳои хуб нависондам. аз кӯдак то калона ба ман занг зада, мақсад миннатдории худро баён кард ки Музаффарҷон беҳтарин филми тарбиявӣ, боз мо хоҳонем ки ҳамихали филм бисёртар шавад. ба мо шӯхӣ кардем, гуфтем майлаш гап нест, шумо маблағ спурдан гирем, мо ҳамихали филм бисёртар бишавад. беҳтарин. аммо мегуфтед ки чанд муддат шумо филмро ба навор гирифтед ва рости гап муддати 1 сол буд аллакай филм даводаву хай баъзе ҷоҳода намоиш мондем. дар филм расходи калон мешавад. сарпараsto буданд дар инҷа, сарпарасти ширкати 3-8 такси ва Годзилла, оби Годзилла ки беҳад ба мо дастгириҳои хуб мекунад, ин касо сарпарастӣ кардан. хай ба қадри инсон дар филм пули калон меравад. камакак заҳматҳо ҳаста, хай баъд роҳатша мебинӣ.
баъде ки филм баромад ҳамин рекламадатело даволӣ шуда бовар кунӣ аз замин то осмона миннатдорам ва жида доранд ки кай боз филми дигар мо мегӯям ки агар филми нав кардем мо метавонем ки ба қадри имкон дастгирӣ кунем аки пулои калон наметавонем ба қадри имкон мешавад худо ба шукр дар филми ашк нақши ҳамсари шуморо як духтари ҳавобаланд мебозад ки ҳамагон нафрат мекарданд аз зиндагиаш медонам то ҷое ки ин филм аст вале мегуфтед ки ин духтар кист ва берун аз кино байни шумо ва ӯ чӣ муносибат аст духтари зебо буд фикр мекунам ин духтарак бисёр духтари хуб аст бисёр муносибати хуб дошт аку филм як чизе ҳаст ки қинай дар филм на ҳама тоқат карда метавонад рӯзои сахтӣ буд пеш буд баландӣ буд амихе буд ки хай филма ба навор гирифтем рости гап як ду се саҳнаи филм мондагӣ буд аллакай духтарак ҳам мушкилиҳои зиёд дошт гуфт музаффарҷон дига ман навор гирифта наметавонам ҳай гуфтем охи шаҳлоҷон чӣ мешавад ба кино чӣ мешавад гуфт хай ай сабаби ки ман мақсад мушкилиҳо бисёра дигар кору қати машғулам вақте ки мо дарс мегузоштем коргардонӣ муаллим ба мо дарс додагӣ аст гуфт ки вақте ки дар як истгоҳ филм ба навор мегирӣ филм нимкола мемонад пагоҳ биёй бояд ту ҳамин филма ба навор гирӣ пагоҳ мебиёӣ ки ҳамин остановка ҳамин истгоҳ нест ту бояд чӣ кор кунӣ ки ҳамун саҳнаро ба навор гирӣ мақсад бояд коргардон режиссёр бояд варианти б дошта бошад хай мо гуфтем майлаш хай агар мақсад натонем бозӣ карда ки чихела як замони демократия ҳеч кара маҷбур карда намешавад баъд нафарое ки ёфтем сохтем ба мисли ҳамин духтарак дар филм бозӣ кардан бовар кунед ягон кас бигем ки хид намекунад ки дигар духтар бозӣ кардагиа дар чанд саҳнаи кино филм пешкаши тамошобинон гашт беҳад филми тарбиявӣ ман худмам ризоем ки филм беҳад филми тарбиявӣ омадааст мақсад ҳар як кадоми мо ман коргардонам шумо журналистӣ вай кас бигем соҳаи прокурор духтур ҳамаи мо агар дар ҳамин ватан сидқан касби худа дӯст дорем иншоалло ки ватани мо алҳамдулилла дар сатҳи ҷаҳонӣ рафта истодааст бо аида хуб мешавад ман фикр мекунам ки сирри асосиро шумо дар ҳамин ҷо кушодед то ҷое ки мо рафтем дар кинотеатр тамошо кардем ё ин ки дар ютуб дидем ҳамин чизро мо сарфам нарафта будем я ин ки на ин ки ман балки ҳамун тамошобини мони сарфам нарафта буданд бо забони худашон аллакай гуфтанд ки духтар дар байн иваз шуд бале аки якум бор буд ки ман дар филм ҳамихе духтар иваз шуд рости гап ман як бачае ҳастам ки ба худо ягон бор шудагӣ нест ки ягон кас хати муносибати безеб карда бошем ки муносибат карда натонем худо ба шукр чанд филме ки гирифтагием чанд духтара ки бозӣ кардагиа чанд ҷавон писарое ки бозӣ кардагианд ҳамашон падар модар ҳамашон ризоянд хай ки ай сабабе ки бешораирам фарзанддор буд мисол мумкин баъзе мушкилиҳоиш буд ки мақсад гуфт ман дигар бозӣ карда наметавонам ҳамин сабаб дигар духтар бозӣ кард баъд мо ҳамихе адресашам гум кардем ки мо хостем ба вай даъватнома тиҳем хостем ки ягон вай ҳамихе сайтош ҳатто гум шид ҳамихе хай филм буромад хай шояд хишонам тамошо кунанд дар филмҳои ман ягон ҷои бемаънигӣ нест ягон ҷое ки мақсад мардум аз роҳи бад барои бигем нодуруст мебарад ё ки аз роҳи дуруст барои бад мебарад гуфта нест ҳамин чизо худо ба шукр филмҳои ман филмҳое аст ки бигем фоидаи калон меорад дар ҷомеао зарар намеорад як гурӯҳ духтарони модилер дар сомонаи интернетӣ навиштанд ки музаффар маҳз дар киноҳояш арӯсояшро таклиф мекунад через мекунад ин қадар духтарои хушқаду қомат мондагӣ ӯ моро бори ҳам даъват намекунад чаро рустамҷон суоли беҳтарин додан мегӯянд ки варзиш санъат яъне спорт синамо череза дӯст намедорад бале дар филм череза дӯст намедорад барое ки кино як чизе аст ки ман киноро ба хотири халқ мебурорам ба хотири худ намебурорам агар ҳар кас ки дар касби худаш на коргардон на режиссёр дар кадом касбе ки набошӣ агар ба хотири арӯсгӯю дигар чизгӯю вай бигем ӯ касб обод намешавад то ай касб нон мехӯрӣ бояд ай касб хиёнат накунӣ ман дар ягон филм хай тоба арӯси худро гуфта гирифтагӣ нестам як дуюмаш ки бо модельеро ҳамкорӣ мекунем и блогер ё ки модельер и аст ки мақсад кори ба ё дига аст кино дига чи аст вақте ки дар кино мебиям баромад мекунам кино қинай кинода азоб мекашанд ба модел ҳамо буромадагиан 4 фотосессия мегӯянд 4 сурат ихе гирифтагӣ тамом ба ҳамин ҷавоб хона хаёл мекунанд ки киноро ҳамин хеле дар кино азобай режиссёр гапи ганда мега азоб мекашӣ
пага кино мебурояд, кино ве асрҳо места ӯ модел асрҳо намезам 4 сурата мераем обоян киноро пага набираш тамошо мекуна абираш тамошо мекуна кино ҳаёт солҳо асрҳо места ҳамин сабаб баъзе моделҳое ҳаста ки бигем нозу бозоршон бисёрай бо ово кор кардан намешавад кино як чизе ҳаста ки ман коргардонам чӣ хеле ки дар як филм бозӣ кардем қапидум ай кундаси бахшиш рустамҷон чӣ хеле ки ай кундаси қабидум ҳамин сабаб ҳамин хе бо ҳунармандо мақсад бозӣ мекунӣ ки вақте ки ҳунарманд дар филм нақша хуб бозӣ мекунад филм мебирояд ҳеҷ ка намегӯяд ки о молодес қанд зан коргардон ҳама мегӯянд ки о леонардо ди каприо зур бозӣ карда дар титаник ё ки филми мо биромад ҳамин қа филм хуб биромадагия мо ҳами духтарака зурш омад хай вазбин буд айними кино рафт ҳозир кино нағз биромадагия ҳамин духтарака ҳамамон ки хеш таборш ҳама мегӯянд ки шаҳло зур бозӣ кардагия дар кино ҳеҷ ка намегӯяд ки музаффар азоб кашидагиай ай вай актриса тайёр кардагиай ҳунарманд тайёр кардагиай мардум да нишон додагиай дарда ин сирҳо пушти парда монда ин сирҳо ҳамаш пушти парда не ки молодес қанша зана чизе ки ман гуфтам дар вақти наворгирӣ ҳамин духтарак бозӣ кард гирья гуфтем гирья кард чӣ коре гуфтем кард раҳмат ба падараш обу нонша хӯрдем ҳама тараф филм хуб омад як ҷое набошанд саломат бошанд бо даркоша бо оянда бо ҳамкорӣ мекунем ҳеҷ гап не инсон худованд дӯст медорад инсоне ки кина намегирад мега ки мо як ба наздикӣ дар интернет як гӯш кардем як насиҳатномаро гӯш кардем мега ки худованд дӯст медорад ки инсони боодоба инсони хоксора инсоне ки аз як каси як тика нон хӯрд қадри ҳама одама медонад ҳамин каса худованд дӯст медоштае агар мо боодоб бошем хоксор агар мо боодоб бошем хоксор бошем худованд баъзе гуноҳҳои моро мерезонда ҳамин сабаб як филми ашка хитон диди духтарое ки модел ҳастанд агар хостанд ки дар филм мо бо онҳо ҳамкорӣ кардани бошем метавонанд дар сайтҳои мо нависонанд боз ба наздикӣ як-ду рӯз пас уже аллакай сценарияи нав омода аст мо филми нав пешкаши тамошобинон мегардонем фақат нагӯед ки иншам 3 ҳарф ном дорад бале иншам 3 ҳарф дорад махфӣ набошад дуо оҳо беҳтарин филми нав дуо ном дорад яъне ки инсон мегӯянд сабза ба об сабз мешавад одам ба дуо вақте ки мо дуои калонтара гирифтем ҳама вақт додам ки бои ҷаҳон беҳтарин идея ман фикр мекунам ки ҳамин барномаи мо тарси маро бедор мекунад вақте музаффар дар рӯбарӯи ман мешаду ногаҳон ягон актёрӣ мекунад ё ин ки аз гиребони ман мегирад рости гап ман талхакаф мешавам ба қавле акай музаффар саволи дигар чунин аст шумо гуфтед ки дар филм нақш офаридан кори осон нест душвор аст мақсад ки заҳмат талаб мекунад барои шумо савол пешниҳод мекунем барои шумо дар кино нақш офаридан осон аст ё ин ки дар қишлоқ стройка кардану хона сохтану бино бунёд кардан симент пушти сар бардоштану медони чӣ рустамҷон мегӯям ҳар касеро аз баҳри кори сохтан меҳри ӯро дар дили ӯ дохтанд нафаре ки дар бигем сохтмон кор мекунад дар пушт семент мегардад вай ҳамун кори хича дӯст медорад вай сохтмончӣ аст ма бигем ки эктор ҳастам актёр ҳастам мисол ма ҳунармандам ма ҳунари худ ма дӯст медорам он нафаре ки мақсад то бегонира семент мекашад аз сохтмон кор мекунад чӣ хеле ки ман менависум фикр мекунам вай чени ман монда намешавад медонӣ барои ки вай кор мекунад ҷисм дар ҳаракатай ҳама ҷо дар ҳаракатай вақте ки ман фикр хати кор мекунам аллакай ҳеҷ ҷои ман дар ҳаракат нестай фақат бигем ки мағзи сар монда меша аллакай бегонӣ мешавам ки дигар худтона бардошта наметавонӣ барои ҳамқа кадом коре набоша безаҳмат нест вақте ки чӣ кино боша чӣ сохтмон чӣ духтур чӣ милиса вақте мо дар кори худ ҷиддием арақи тана об мекунем худованд баракати вай додагием моро нест бале нақшбозиҳои шумо дар барномаҳои мо диққати тамоми тамошобинони моро ҷалб мекунад ва мардум шуморо маҳз ба хотире ки зинда нақшофарӣ мекунед дӯст медоранд дар барнома нақши фавқулодае офаред ки боз ҳам мардум аз тамошаш лаззат баранд ин дафъа бе ман ё ки домана мешавам ё ин ки аппендитсим дигар бародарои азиз
мо дар ду барнома бо Рустамҷон нақш бозӣ кардем. Аку гуфти ҳамун гапҳои раҳмати бобом ки яду дар хӯрдаги дига тарсом шида. чашми тарс дорома. Рустамҷон беҳтарин бача ҳастанд. Мақсад барномаҳошон ба маънеай. Ташаккур. Барномаҳошон мақсад маъне дорад. мо чӣ коре ки накунем вақте ки инсон тамошо мекунад бояд аз ҳамун тамошои худ бояд як дарси тарбияи ибрата як чи бояд ба худ гирад. Ора ҳамин дар зиндагӣ ҳама чизи қимат Рустамҷон и вақтай время это деньги меган ку ҳамин вақтамо бояд дар ҳар чи истифода набарем. аз ҳамин филми ашк бошам мешава вақте ки ман мизоҷа савор мекунам баромадӣ мешавам ки баъзе нафарҳое ҳастанд ки мақсад на одобай на ахлоқай ҳатто падару модар ихчона гӯш намекунам. аё бигем ки моро памех метиянд ба ман биём дар баршон местем ку ҳамун нақша бозӣ мекунем ва мегӯм ку бародар мо одам бурдесем ҳезм набурдесем ку мо беақлем туам беақлӣ чӣ хеле гап зани ай Рустам. ҷанг сар мешавад ва ба ҳамин Музаффар Шодиевро латукуб мекунад. ҳамин хел. саломат бошед бародарои азиз. мақсад бо дар филм тамошо мекунем ак чизое ҳаста як ҷоя тамошо мекунем. хоҳад бисёр хуб. рӯзе шудааст ки Музаффар дар киса бепул монда бошаду аз дӯсташ пул пурсида бошад. ин тақдир аз ҳаёт аст. як рӯз одам пул дорад як рӯз надорад. шудааст ин ҳолат? аки бовар кунӣ чӣ хел одамизод намешавад. рӯзе мешавад ки кисаат пури пулай. рӯзе мешавад ки ягон я сомон нест. баъд занг мезанӣ меги умеҷон ман таксиро рӯй кардам авай 200 сомон киша бегани мебиём. беҳтарин ҳар чизе ки буд қоил шудан. мо фикр мекунем ки шахсе ки қоил мешаваду ҳақиқатро мегӯяд ба ӯ эҳтиром дорем. саволи дигар чин аст. дар дунё кадом кор мушкил аст ки аз карданаш даст мекашед? ай тиҷорат ман монда намешавам даст намекашам. ай ҳунарам ай кино даст намекашам. корое ҳаст ки касби ман нест. гуфтем ку духтур сохтмон чизое ҳаст ки кори мо нест. ай уҳдаш намебурем даст мекашем. духтаре ки то ҳол ба шумо аз ишқ лаб накушодааст лек аз нигоҳаш ишқашро дарк кардаед дар ҳаётатон ҳаст? пайдо шуда буд? гуфта наметавонад ки дӯст медорам лекин аз нигоҳаш мефаҳмед ки аз шумо чизе мехоҳад. аст рости гап хумам гуфтанӣ меша изо мекашам то баҳо. саволи дигар. сурудхонаи шуморо кампири 70-солае дида менависад. зеби саҳна дорию бачаам суруд надорӣ. бигенша ки тез суруд сарояд. ҳамин ростай? бале. тамом. аки рости гап мо бигем ки як 100% бормона 99% бора дар кино партофтагӣ ҳастем дар филмо 1% дар сурудхонира аз аёни гӯдакӣ бо шодравон устод Баҳром Ғафурӣ ки якҷоя ҳардумон калон шуда будем кам кам аз ҳамун сабаб дӯст медоштум. вақте ки вай ай динё гузашт рости гап дигар ӯ қадар завқам нест дар дил. лекин аз сабабе ки бисёри нафаро мегӯянд ки мо мехоҳем ки ягон сурудак хонӣ. ҳай ки мегӯям бар як мард 40 ҳунар камай. ҳай ба хотири ҳамин бибимон бо ҳаракат мекунем ягон сурудаки нав кунем. беҳтарин бибиҷон агар шумо моро дар навор тамошо мекунед ҳатман ваъда доданд ки рӯзҳои наздик сурудҳои нав ба нав пешкаш месозем. саволи дигар чунин аст. ба наздикӣ дар интернет овоза шуда буд ки гӯё шумо ба Дубай ба назди Абдурозиқ рафта будед. ҳақиқат дорад? ин ҳамин Меҳробпуро нависонда ки аку шумо дида будед? рости гап вақте ки ман худам дар Дубай будам ҳамин чиза дидам ба ман бигем хандам омада. аку хай ки ҳунармандора ози як айни ҳол баъзе мақсад блогеро баромадагианд ки мехоҳанд ки сайтошона мақсад пешкаши тамошобинон мухлисошон бисёр шаванд ҳарчи менависанд. мо ҳеҷ чиз хафа нестем. морам реклама мекунанд мақсад мухлисои мода интерес немеша ки бо Абдурозиқ чӣ гап мезанад. хай ки Абдурозиқ додарака вай кору бори хуша дора дар Дубай ма бигем тиҷоратҳои худ ма дорам. хай ки мегӯянд ку гуфтем бо ба як мард чил ҳунар кам нест. кам кам мошин бизнесам ҳастем метавонем худмона реклама кунем. ягон мошин дар кор бошад нависед аз сайтомон. боз ду рӯз пас мо бо дар Дубаем худо хоҳад амрои додаракои азиз идаф пеши Абдурозиқ намерам Меҳробпурро бигӣ ки нанависаи хеле. саволи дигар чунин аст. музаффар мегузарем ба саволе ки шояд дили шуморо ба дард биёрад. то ҷое медонем шумо бо падаратон ҷура будед ва ҳар ҷое ки мерафтед дар паҳлӯи ҳам будед. вақте хабари марги падаро дар муҳоҷират он кас буданду шунидед
ҳамон рӯз ин хабарро шунида чӣ эҳсосот шуморо фаро гирифт? рустамҷон чӣ хеле мегӯям, падар барои инсон як сутумай. ҳамон фоидаш нараса, сояш худаш басай барои ман. падари ман барои ман ҳамчун як рафиқ буд, як ҷура будем. бовар мекунед? ёдатон бошад дар барномае ки соли гузашта буд ҳамроҳи шумо омода буданд? падарам соли гузашта дар барномае ки Рустам даъват кардан омад, бовар кунед ранги ман хати ман ҷурам буд бигем. ҳаминҷа падарам дар мошини шишт мара интизор буд ки кай барнома тамом меша, бо якҷоя равем. бовар кунед ин хел падарое ки бо фарзанд ҳамчун рафиқани хел камай. лекин бо мо ҳамин хел тарбия ёфта будем ки чӣ хеле ки падар бо мо рафиқ буданд, бо мо ҷои худмо намедонистем ки мо кием, падар кие. айни ҳол мо мебинем баъзе нафарое ки чӣ хел бо падар муносибат доранд, чӣ хел мо вай муносибата мебинем. баъзе вақт ман мегӯям агар ман ҷои падари ҳамин бошум, мумкин ман ҳамин фарзанда як рӯз зинда намонамда. чӣ хел беодобию мақсад падара гӯш накардан. лекин вақте ки падари ман аз дунё гузашт, Рустамҷон, бегонӣ буд. мо як маҳфилда будем, падарам ҳар рӯз ба ман занг мезад. баъд мегуфтам ки падарҷон, рӯзи ман кор дорам, дертарак ҳардумон як вай доштем. мегуфтам алло алло мекунем. ҳамида ба падарам мегуфт ки хайк ман алло аллои тура медонам бачаҷон, пага ба занг мезанӣ, мегуфта. ва як бор гуфт ки бачам, ҳоли рӯзе мешавад ки занги падарта интизор мешӣ, дигар падарат нест. ҳар вақте ман занг мезанам, ҳама кор тамом, аввал хати ман суҳбат кун бачаҷон. баъд охирон боре ки падарам мара занг зад, ман бо як нафар бояд баланс мегузарондем, як нафарда бояд шод мегузарондем. ҳамин рақамҳои падарам дидам, аллакай рақами падари ман баромад, рақами вай гум шид. ман хостам ки аввал кушум шоти вай гузаронам, баъд баҳазор хати падарам суҳбат кунам. лекин ҳамин чиз дар дилам нағунҷед. гуфтам ман аввал падарам хати гап мезанам, баъд баланси вай мегузаронам. мақсад падар муҳимай. ҳамин падара бардоштам, зангша ки додарчанд гуфт ки ака гуфт дада май даст додем. тариқи телефон. гуфтам чӣ мегӯӣ? ман 2 соат пеш бо вай гап зада будам. гуфт дада май даст додем, ака миёнта сахт банд. вақте ки гапа ман фаҳмидам, дигар аллакай бигем гулу маҳкам шид, гап зада наметонистам худам. бовар кунед ака ира мегӯм ку бародарои азиз, вақте падар модаротон ҳаст, ба қадри падару модаро расен, зеро айдаст метиен ку. ҳози ман ин гапа мегӯм, шумо аҳамият наметиен. вай инсоне ки падар айдаст додагия, модар айдаст додагия, вай медонад. то рӯзе ки падару модар ҳаст, бовар кунед хоки пошона тори сар кунед, бад пушаймон мешӣ. лекин худо ба шукр, Рустамҷон, дуои падара ҳамихе гирифтам, дуои модарам гирифтам, дуои бибирам гирифтам, ҳамашона дуошона гирифтагиам. бо мегӯм ки бародарои азиз, дуо нагирӣ ҳеҷ намешӣ. инсоне ки ҳатто муҳтарам ҷаноби олӣ мега ку хоҳе ки одами бадавлат шавед, дуои падару модара гирӣ. мо ҳамин хел суханои бузургоро гӯш мекунем, нигоҳ мекунем, дар худ дарк мекунем, ҳамон корро мекунем, барое ки ва ё дидагӣ омадагиам. ба тамошобини мо, онҳое ки падарро аз даст доданд, 4 мисра суруди анани падар агар дошта бошед ё ин ки аз нафаре бошад, замзама мекардед, хурсанд мешудед? ака бахшиш Рустамҷон, чӣ суруди бошад. ман ҳамин бисёри баъд шодравона дӯст медоштам, раҳмати Баҳром Ғафурира. ҳамаи сурудое ки ман мехонам, ҳамун замзама мекунам. ӯ барои ман ба мисли ҳам падару ҳам акаву ҳам тағову ҳам амак буданда. чӣ хеле маро дӯст медоштанд. ҳамин сабаб ҳамун 2 мисра суруда ки раҳматира пешниҳод мекунам. падар бузургтарин, доротарин рӯи замини, падар бузургтарин, доротарин рӯи замини. дуоятро бигирам, дарду ранҷатро набинам. дуоятро бигирам, дарду ранҷатро набинам. беҳтарин худованд ҳамавақт падаронро дар амонаш нигаҳ бидорад ва мо низ бо дуои эшон ҳамеша сабз ҳастем. саволи дигар чунин аст: ҳоло ҳам духтарҳои миллионер ба қавле ба шумо занг зада изҳори муҳаббат мекунанд ё ин ки рафтанд? медонӣ чӣ, духтарҳои миллионер миллионшон худшона насиб кунанд. худованд мегӯяд ман беҳтарин банда, ман дӯст медорам ки чизе боша ай ман талаб кунам.
худованд дӯст намедорад нафареро ки ай каси дигар талаб мекунам, чӣ духтар аст, чӣ шеф аст, чӣ коргар аст, чӣ рафиқ аст, чӣ арӯс аст, чӣ зан аст. бояд мо фақат аз худованд талаб кунем баракати кора бута. хай духтаракҳо ҳастанд менависанд мухлисон, ягон ҳунарманд бемухлис намешавад. ҳамихинеста менависанд ба қадри имкон ҳаракат мекунем ки ба саволошон ҷавоб диҳем. хай ку хама бачаи бисёр бад бо удоб намекунем, хай бо кам ягон таша дивизиониро мекунем. баъд дина соати 2 шаб ба свидана рафтед? рости гап шабгардиро бас кардагим, кадомишам свидания мега рӯзда. тамошобинони азиз, ин буд барномаи Ситорарез, меҳмони нашри аввалини мо буданд Музаффар Шодиев. имрӯз ки мо ид дорем ҷашни 31-умин солгарди истиқлолиятай, ҳамчун коргардони ҷавон ба муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ гуфтаниам ки барои мо ҷавонон ин қадар шумо меҳнат кардем, ин қадар ватана обод кардем ки мо кино мекунем, шумо барнома мекунед, дигари ба варзиш машғул аст, ин қадар ватани мо ободай, мо барои шумо миннатдории худро баён мекунем. худованд муҳтарам ҷаноби олиро 150-200 сола кунад. ҳамин қадаре ки барои мо меҳнат карданд, худованд аз ин пас фақат бигем ки ҳамин меҳнатошона ба ҳама орзуҳошон расона. Ба ҳама мардуми Тоҷикистон ида табрик мегӯем. худованд ҳама шуморо ки мардуме ки аз Тоҷикистон беруне дар дигар шаҳрҳои, худованд шуморо ба сари баланд, ба кисаи пур, ба ҳамин ватани азизи моро баргардона. Рустамҷони азиз, бо то барномаи нава бо Рустам мебошем. ман Рустамро медонам ки кино мебарояд, ҳаракат мекунад ки якум барномаро ҳамин гузарона. албатта мо низ медонем ки ба барномаҳои мо боз меҳмон мешавед ва сиру асрорҳое ки то имрӯз масалан як муддати 1 сол буд ки мо ҷамъоварӣ кардем ва имрӯз шумо ошкор баён кардед, боз меҳмон шаведу ҳар якташро якта қисса кунед. саломат бошед. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.